ассалому алейкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Дӯстони азиз, ҳозир наворе ки ман шумода пешниҳод мекунам распродажа шидагиай ва ҳамагӣ шояд ки дар як рӯз ҳамин чизо тамом шава. Барои авай духтаракои азиз, ман ҳозир навора пешниҳод карда дарав шумода мепардом ки шумо тонед омада. Хулас анамин намудое ки мебинед дар иҷа, агар дида бошед 100 сом 150 сомона либосо будан, ино туркиёшанд. ҳозир распродажа шидагиай 50 сомонӣ. Кадомеша мегирен 50 сомон то ами тамом шиданша. И тараф бошад ҳамаш сеташ 100 сомон. Нигоҳ кунед чӣ қадр чизои хушро овардагиян, ҳамашон сеташ 100 сомонӣ. Мана киртои фасон, брукҳои фасон. Ам болоям сеташ 100 сомон ая кирта брук. Ава ё 50. Ряди бо якмаш. 50 сомонӣ набине, брукҳои ҷинсак дора, киртои фасон дора. Анаи тараф бошад, сеташ 100 сомонӣ. Ин навор аз бозори Корвон, тарафи Тиллобозор, магазини рақами 30. 12-ум дарвоза, якм ряди магазинои шишагӣ, магазини рақами 30. Аз иҷа ман навор бисёр пешниҳод кардагим духтарако, шумо медонед либосои кӯдакӣ. Касе ки мисол омаданӣ боша марҳамат анами борои фасон распродажа шида, ина 50 сомон риментшкати бруки фасон, инчунин киртоакҳои хушрӯ дора. Аз и чанд намудаш ҳастай. Дидед чанд хелаш. Вале чӣ хеле гуфтум, ино дер давом намекунад. Дарав мехаранд шона. Нигоҳ кунед. 50 сомон. Мана инам 50 сомон. Футболкашам нишон тед. Ҳам бачагӣ, ҳам духтарӣ то 3 сола 4 солара аз анаи намудо меёбед. Мана ин брукакоям 50 сомонӣ. Шортикако. Мана. Бисёр ҳам распродажаи хуб. Ана киртача хушрӯ як дона мондай. Нигоҳ кунед. И киртаи 200 сомонае. Ҳозир распродажада 50 сомон шидай. Мана ин двойкои хушрӯ 50 сомон. Аз иноям кам ая? Барои вай духтарако. Дер накунен. Биёин ҳозирашда ки размерора меёбен, ҳозирашда ки бори хушрӯ меёбен, марҳамат дер накарда биёен. Ин навора ман ҳамин ҳозир шумо дар ина видео кардасам амҷара дарав мемонам дар ютуб ки шумо тонед омада интихоб карда. Анаи киртаакҳо кати шортикан 300 сомон. Диден киртои хушрӯ ҳастай. Мана фасонако. Аҷоибако. Ҷинсакора бинед. 300 сомон. Ана ин ҷинсако сарафанчико 300 сомон. Беҳтарин нарх. Мана киртао эзорчаако ҳаст 300 сомон двойко. Ана тенниско 300 сомон. Нигоҳ кунед, и то синфи дилсера мешавад тақрибан. То 13 солара размер будай. Чанд рангай. Мана 300 сомон. Материалошон аҷоиб хушрӯаи теннискора ҳичи намешаванд. Диден? Ана мино хушрӯаи духтарако. Ана киртора бинед, сумочкадоро. Ана ино 50 сомон. Ласиначошон кати 50 сомонӣ. Не ё чи? Ёям 50 сомон. Мана 50 сомонӣ. Ҳамроҳи брукакои ҷинсакан. Диден? Аҷоиб фасонай. боварӣ дорам ки маъқултон мешавад духтарако. Аз ин рӯ дер накарда биёен. Инаи ласиношда гап нест. Сифати ласинаш зурай. Футболкашам хушрӯ иям ҳамахел. И тараф 300 смая ҳамаш. Ана ин намудоям ҳаст. И размерои калонанд брукошон кати 300 сомон. Мана. Материалош турецки будай. Чун амҷа тайёр шидияну материалош турецки пад намезана. Мана. Тамошобинони азиз, бори дигар такрор мекунам. Ин наворе ки мебинед распродажаҳо аз бозори Корвон, тарафи Тиллобозор, 12-ум даромадгоҳ. Якм ряди магазинои шишагӣ меша, магазин рақами 30. Биёен распродажаи глобал нишидагиай гуфти гапо беҳад борои фасон бо нархи арзон пешниҳод шидагиай. Ё чанди? 25 сомон.
ина шорткакҳои хушрӯи калон размерош 25 сомонӣ буда ин нархош. Хулас омаден духтаракҳо, аз пеш бо худтон мебинен барои хушрӯра дарав мегиранд. Ина магазин рақами 30. барои вай дер накунед. Боқӣ саломат бошед то наворҳои оянда. хайр.